президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон ба қазон рафт то дар нишасти кишварҳои узви брикс ширкат кунад. тоҷикистон узви ин созмон нест. эмомалӣ раҳмон дар нишасте ки то рӯзи 24 октябр давом мекунад дар мулоқотҳои раҳбарони ин созмон аз ҷумла гуфтугӯҳо дар бораи брикс ва ҷаҳони ҷанубӣ ширкат мекунад ва мулоқотҳои дуҷониба анҷом медиҳад. При этом нас сплачивают общие ценности. созмони бриксро соли 2006 Бразилия, Русия, Ҳинд, Чин ва Африқои ҷанубӣ созмон доданд. ин нишаст дар шароите баргузор мешавад ки Русия бо далели ҷангаш дар Украина дар инзивоқ қарор дорад. аз ин рӯ даъвати раҳбарони бештар ба ин нишастро коршиносон намоишӣ медонанд. пас аз ҷорӣ шудани таҳримҳо нисбати Русия ва Владимир Путин ва эълони ҳукми дастгириаш аз ҷониби додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ, Владимир Путин худашро дар сиёсат танҳо эҳсос мекунад ва дар чунин саммитҳо даъват шудани президенти Тоҷикистон ва даҳҳо президентони дигаре ки таҳти таъсири Русия қарор доранд, Путин мехоҳад ба ҷаҳониён ва кишварҳои ғарбӣ нишон бидиҳад ки ӯ танҳо нест ва дар чунин саммитҳо онҳо даҳҳо президентҳои дигар ҳамроҳӣ мекунанд. брикс аксаран кишварҳоеро муттаҳид кардааст ки мавқеашон бо кишварҳои ғарбӣ ҳамсон нест ва ё мухолифи арзишҳои онҳоянд. чин ва Русия дар ин созмон нақши калидӣ доранд. ҳамкории чин و روسیه در مسئله‌های بین‌المللی یک عامل ثبات در جهان است. ما هدف داریم که همکاری‌ها را در همه سمت برای امنیت در دنیا و نظم جهان بیشتر کنیم. در نشستی بریکس در قزان رهبران و نماینده‌های 30 کشور شرکت می‌کنند. آنتونیو گوتریش رهبر سازمان ملل متحد هم برای شرکت در این نشست به روسیه رفته است. اوکراین از گوتریش دعوت کرده بود که به نشست جنایتکاران جنگی نرود و آبروی سازمان ملل متحد را نریزاند.